салом дӯстон, дирӯз ПСЖ ба осонӣ тавонист ки Реал Сосиедадро бо ҳисоби умумии 4-1 мағлуб созад ва ба марҳилаи баъдии Лигаи Чемпионҳо барояд. Килиан Мбаппе дублро марбути номаш сохт ва ӯ эълон намуда буд ки баъди анҷоми мавсим тарки даста мекунад. Ба ҳамин хотир ба реаксияи бозингарон оиди бозӣ менигарему мефаҳмем ки рафтани Мбапперо чӣ хел қабул мекунанд. Ҳамзамон ба суханони Мбаппе низ баъди бозӣ рӯй меорем. Биёед бо лайки худ наворо дастгирӣ намояд, чун Килиан худ танҳо дасташро ба марҳилаи баъдӣ бароварду инро сазовор аст. ҳамзамон обуна шуданро фаромӯш намесозем. мо бошад шурӯъ мекунем. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. он ҷо регистратсия осон буда пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо промокоди тачфут ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. силкаи заруриро дар комментария мегузорем. ба ҳама муваффақият. бозиҳои ҷавобӣ новобаста аз ғалабаи пешакӣ мушкил сипарӣ мешаванд. даста бозии хуб нишон дод, вале дар охирҳои нимаи дуюм идораро аз даст додему гол сар додем ки ин чиз лозим набуд барои мо. Килиан сазовори ҳама таърифҳо аст. новобаста аз хабарҳои расонаҳо ман бо ӯ муносибати хуб дорам. ба овозаҳо бовар накунед. ҳоло рафтани ӯро як тараф гузошта ба бозиҳои баъдӣ рӯй меорем, чунки ин муҳимтар барои даста мебошад. Килиан бозингари олӣ аст ва феълан ӯро беҳтарин дар ҷаҳон номидан дурустам мешавад. мо бо ӯ дар майдон ва берун аз он ҳам дӯст ҳастем. ӯ ҳамеша фарқкунанда аст ва бозии имрӯза исботи гуфтаҳо шуда метавонад. намехоҳам рафтанашро фикр кунам, чун мо бо ӯ бо меҳрубонӣ муносибат дорему қадраш мекунем. Мбаппе бозингари олӣ аст. умедворам ӯ тӯби тиллоиро имсол соҳиб мешавад. ӯ дар ҳақиқат тӯби тиллоиро сазовор аст. барои қаҳрамонӣ дар Лигаи Чемпионҳо ҳама талошҳоямонро мекунем. ин ҷоиза барои дастовардҳои инфиродиаш низ кӯмак мекунад. оиди рафтани ӯ бошад чизе гуфтан намехоҳам. ҳамин қадарашро мегӯям ки ман ҳатто аз фикри ин мавзӯъ ғамгин мешавам. ба чизҳои хуб фикр карда барои даста хизмат мекунем. ҳайати мо қавӣ асту лоиқи қаҳрамон будан мебошад. рафтани Мбапперо тасдиқ кунам, агар даста ягон изҳорот надода бошад, ман чизе нахоҳам гуфт. ӯ дар даста аст ва бо мо бозӣ мекунаду ин ҷо шартнома дорад. мо барои оянда кор хоҳем кард. ба фикрам бозии имрӯза олӣ гузашт. сатҳи бозӣ куллан дигар буд ва чизе ки мо мехоҳем ин бозии dastavиро дидан мебошад. мо бо фахр барои оянда даста месозем. дидам ки бозингарон якҷо хостаҳои мураббиро иҷро мекунанд. Мбаппе ивазнашаванда нест. ӯ яке аз беҳтаринҳои ҷаҳон аст, вале ҳама даста хуб бозӣ карданд. ӯ 2 гол зад ва барои ман дар ҷаҳон рақами 1 аст. сармураббӣ ҳам монанди мо мехоҳад ки дастаи олие барои оянда бунёд созад. мо хушбахтем ки ба ҳадафҳоямон расида истодаем. мехостем ғалаба карда ба даври баъдӣ бароем. ҳаминро ҳам кардем, чун нақшаи фаҳмо барои бозӣ доштем. ба ҷуз нофаҳмие ки дар охири бозӣ буд, мо бо мушкилие дучор нашуда будем. аммо ин сабаби роҳафтода шудани мо нест. медонистем ки дар ғафлат будан лозим нест ва ҳисоби 2-0 ин ғалабаи пурра намешавад. агар онҳо гол мезаданд, мухлисон болои мо фишори бештар медоданд. бояд дарҳол ба ҳаракат медаромадем. коре ки иҷрояшро ҳам дидем. аз дастоварди имрӯза розием ва агар муносибат бо сармураббиро пурсед, он хуб аст. ман бо Эндрике мушкилие надорам, ҳарчанд одамон овозаҳои бардурӯғ мебардоранд. мушкилӣ зиёд аст, вале он ба мураббӣ рабт надорад. ба ҳамин тамом дӯстон, бо боварии бештар гуфтан мумкин аст ки Мбаппе соли дигар ба Реал мепайвандад. дар он ҷо ӯ дастоварди Роналдуро такрор карда метавониста бошад? ҳатман фикратонро дар комментария қайд кунед ва навори ҷадидро мунтазир бошед.